ин сокини шаҳри Душанбе ҳар рӯз аз миёни партовгоҳҳо маводи пластикиро ҷамъ оварда ба корхонаи коркарди партовҳо мебарад. Барои 1 кило пластик ба ӯ 2 сомонӣ медиҳанд. вай чунин партовҳоро гоҳе аз кӯчаву хиёбону гулгаштҳо низ пайдо мекунад. Сокино бисёрш миёран ҳами чӣ мекунанд? Гудакошон арой мекунанд, гудак ақл дора меояд мепартоя лавирада бомо як танимташа тоза мекунед. ҷамъоварандагони маводи пластикӣ зиёданд, аммо партовҳо ба ҳадде бештаранд, ки ҳамаи онро ба душворӣ мешавад ғундошт. ин аст ки ҳомиёни муҳити зист аз хатари партовҳои пластикӣ ва зиёни он ба тандурустии сокинон ҳушдор дода, мегӯянд бояд дар ин росто чораҳои ҷиддӣ андешида шавад. Сейчас у нас в Таджикистане происходит сбор. ҳоло дар Тоҷикистон фақат ҷамъоварии пластик ба роҳ монда шудааст. шумо мебинед, ки дар як ҳолати ғайрисанитарӣ партовгоҳҳоро мекобанд. дар партовгоҳҳо боқимондаҳои маводҳои пластикиро ҷустуҷӯ мекунанд, зеро бар эвази он маблағ мегиранд. таҷҳизотҳое ҳам ҳастанд, ки онҳоро дубора коркард мекунанд. ин ҳам дар шароити ифлос. бо чунин раванд ин пластик тоза намешавад. ин пасмондаҳо дар таркиби худ маводҳои зараровар доранд. як мушкил ин аст, ки дар кишвар коркарди дурусти пластик вуҷуд надорад. мушоҳидаи хабарнигорони радиои Озодӣ нишон дод, ки зарфҳои пластикӣ баъди истифода дар ҷӯйбору кӯчаҳо партофта шудаанд. баъзе аз бетаваҷҷӯҳии сокинон ва бархе дигар аз норасоии партовгоҳҳо мегӯянд. кор хуб нест. муҳити зист як чизи бисёр муҳим аст. инсон бояд ҳар чизе ки мехӯрад дар ҷои чизиш биандозад. دیگه ای که در سرک در خیابان در جویچه اینجا جای مناسب نیست یا توی راه بیاندازه دیگه جای مناسب نیست. دیگه بازم خوب است نسبتا به اطراف در داخل شهر مردم رعایت میکنه، خب باید در همه جا رعایت شود. یا خیلی جاش نداره راستیگه. این دور نریم خالما. همون خدای راه در کوچودن فریدگی دو طرف اکولوژیا هیچ رعایت نمیکنه. кумитаи ҳифзи муҳити зисти Тоҷикистон тарҳеро ба ҳукумат пешниҳод кардааст, ки бар асоси он воридот ва истифодаи маводҳои якҳарратаи пластикӣ бояд кам шавад. ин тарҳ ҳоло баррасӣ мешавад. ҳамзамон коркарди дубораи маводи пластикӣ ба мушкили асосӣ табдил меёбад. дар ҷумҳурӣ тибқи маълумотҳои мо дорем 51 адад корхонаи коркарди партовҳо мавҷуд мебошад. аз ҷумла то ба имрӯз 19 адад корхонаҳои коркарди партовҳои полиэтиленӣ ва пластикӣ мавҷуд мебошад. ин корхонаҳо калон нестанд, корхонаҳои хурд мавҷуд мебошанд, вале барои ҳалли ин мушкилот дар мо бояд ки корхонаҳои азим, корхонаҳои калони коркарди партовҳо бояд бошад ва дар баробари ин бояд ки дар ҷояш ҳангоме ки партовҳо аз хонаҳои истиқоматӣ аз корхонаҳо меборад, бояд ки тақсимот шавад, ба намудҳо ҷудо шавад. ҳомиёни табиат мегӯянд, дар баробари роҳи саноатии ҳалли мушкил бояд маърифати экологии шаҳрвандон низ боло бурда шавад. он гоҳ мумкин аст натиҷаи беҳтаре ба даст ояд. дар акси ҳол паёмадҳои олудагии муҳит барои ҷомеа ба хатари бузург табдил хоҳад ёфт.